دونالد جون تрамп соли 1946 дар шаҳри Нью-Йорк дар оилаи сарватманд таваллуд шудааст. Падараш Фред дар тиҷорати манзил дар Нью-Йорк сарвати худро ҷамъ кардааст. Дональд ҳам бо ҳамин роҳ рафт. ӯ аз падари худ қарзҳои бисёр миллион долларӣ мегирифт. Ба гуфтаи худаш ҳоло империяи тиҷоратии Трамп ки иборат аз меҳмонхонаҳои панҷситорадору қиморхонаҳо ва майдонҳои гольфбозӣ аст, миллиардҳо доллар даромад меорад. дар китобҳояш ҳунари зинда мондан ва истеъдоди бозгашт мегӯяд муваффақияти ӯ дар он аст ки ҳамеша ба сӯи ҳадафҳои калон ҳаракат мекард. ман ин китобро ҳамчун дастури тиҷорат навиштам, вале дар дохили он маълумоти зиёд дар бораи худам ва муносибатам ба кор ворид шудааст. ин китоб роҳи расидан ба муваффақият ва паси сар кардани мушкилотро омӯзиш медиҳад. ба назари ман ин чизҳо барои мардум ҷолиб аст. китобҳои Трамп хеле пурфурӯш шуда ба муаллифаш маъруфияти зиёд оварданд, вале матбуоти зард бештар ба ҳаёти оилавии Трамп таваҷҷӯҳ дошт. ӯ дар давоми зиндагиаш 3 дафъа ва ҳар бор бо моделҳо издивоҷ кардааст. ҳамсари аввалаш Ивана Зелничкова буд, баъдан бо Марла Мейплс издивоҷ карду дар ниҳоят Мелания Кнаус ҳамсари ӯ шуд. дар арӯсиҳои Трамп бисёр ситораҳои Ҳолливуд иштирок карданд. дери нагузашта худи Трамп ҳам ситораи телевизион шуд ва ширкатдорони барномаи кандидат барои ҳаққи кор кардан дар ширкати Трамп рақобат мекарданд. барои ман ҳама баробар аст. ҳа, хаёл кардӣ ки ман ҳамаро фош мекунам? бисёр боақл будаӣ. саволро бинед. вале на ҳама корҳои Трамп муваффақиятомез будааст. дар оғози солҳои 90 се қиморхонаи марбут ба Трамп эълони варшикастагӣ карданд. дар соли 2009 ҳам 2 ширкати Трамп банкрот шуд, вале ҳар дафъа ӯ тавонистааст дубора ба по шавад. соли 2015 Трамп ба самти президентӣ ҳаракат кард. баъд ин якбора дар маркази таваҷҷӯҳ қарор гирифт ва яке аз баҳсбарангезтарин изҳороташ ин шуд, ки мехоҳад мушкили муҳоҷирати ғайриқонунӣ аз Мексикаро ҳал кунад. ман як девори азиме дар хатти ҷанубии марз месозам ва пулашро ҳам худи Мексика медиҳад. гапи маро ба ёд гиред. вале изҳороти Трамп боиси эътирозҳои ҷиддӣ шуд. дар суҳбатҳояш ӯ дар бораи таҷовузгарону мафияи маводи мухаддири Мексика лаб кушода ваъда дод, ки ҳамаро аз Амрико ихроҷ ва вуруди онҳоро манъ мекунад. Трамп пешниҳод кард, ки вуруди мусалмонҳо ба Амрико бояд дар чаҳорчеби мубориза бо терроризм манъ шавад. баъдан ӯ маҷбур шуд, ки ин гапҳоро каме дигаргуна шарҳ диҳад, вале моҷарои калонтарин каме бадтар рух дод. рӯзномаи Вашингтон Пост як видеоро пахш кард, ки Трамп назарашро дар бораи занҳо баён мекунад. ман зебоиро дӯст медорам. ҳамон замон бусаборонаш мекунам. ин мисли магнит аст. ман якбора ба амал мегузарам. баъдан ӯ гуфт, ки кадом узвҳои бадани занҳоро дӯст медорад, вале маҷбур шуд, ки аз ин гапҳояш канорагирӣ кунад. ин як гапи мардона буд. ҳеҷ гоҳ бо ин гапу кор ифтихор намекунам. вале баъди чанд рӯз занҳое пайдо шуданд, ки гуфтанд Трамп онҳоро бӯсида бидуни ризояташон ба онҳо расидааст. вале бо вуҷуди ҳамаи ин моҷароҳо ва пешгоҳиҳои марказҳои афкори умум, Трамп дар интихобот дастболо шуд. мо ҳамроҳ ба хотири навсозии кишварамон кор ва орзуи нави амрикоиро амалӣ хоҳем кард. вале боз ҳам моҷароҳо атрофи номи ӯ кам нашуд. сохторҳои иктишофии Амрико гуфтанд, ки дар пушти ҳамлаҳои компютерӣ ба санадҳои электронии ҳизби демократи мухолифи Трамп Русия қарор дорад. гузоришҳое пахш шуд, ки гӯё Кремлин дар нисбати Трамп маводи обрӯрезанда дорад. худи Трамп дар як нишасти хабарии бисёр сареъ ва бебандубор дар Нью-Йорк ин ҳамаро хабарҳои сохта номид ва аз хадамоти иктишофӣ интиқод кард, ки хабарҳои дурӯғинро пахш мекунад. ин як шармандагӣ аст, чун ин корҳо дар олмони натсистӣ метавонист рӯй диҳад. ва инчунин иттиҳомоти доштани робитаҳои хуб бо президенти Русия Владимир Путинро рад кард.
агар Путин аз Трамп хушаш ояд, ин бад нест, балки хуб аст. ман намедонам ки муносибатҳои мо бо Владимир Путин хуб мешавад ё на. умедворам хуб мешавад, вале шояд ҳам ин тавр нашавад. навиштаҷот дар твиттери Трамп тахминҳои чӣ гуна президент шудани ӯро тақвият медиҳад. чин аз ӯ нороҳат шудааст ки ҳузури низомии ин кишварро дар баҳри ҷанубии Чин интиқод карда, телефонӣ бо раҳбари Тайван суҳбат кардааст. илова ба ин, Трамп ҳамеша мухолифи созиши ҳастаӣ бо Эрон будааст. Трамп мегӯяд саҳифааш дар Твиттерро бастанӣ нест, вале аз ин ба баъд ҷаҳониён бояд ба корҳои ӯ баҳогузорӣ кунанд.